хушбахтона рӯз то рӯз шумораи варзишгароне ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчамбардори давлатамо мегарданд зиёд шуда истодааст. Чанде пеш паҳлавонони мо аз мусобиқаи байналмилалӣ оид ба муҳорибаи омехтаи ғайрикасбӣ баргаштанд. Ман Раҷабов Отабек, ман ва дастаи Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муҳорибаи омехтаи ғайрикасбӣ ҷӯзаи аввалин дуюмин мусобиқаи байналмилалӣ аст ки мо иштирок кардастем ва бори дуюм медали тиллоро ба даст овардастем ва ба рейтинги ҷаҳонӣ қадам мондем. Насиб боз дар оянда боз дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок мекунем ва парчами Тоҷикистон ба қалаҳои баланд мебардорем. Аз дастаи Тоҷикистон 9 нафар иштирокчӣ буданд ва 8 медал ба даст овардем. 3 медали тилло, 1 медали нуқра ва 3 медали биринҷӣ. варзиш яке аз самтҳои сиёсати иҷтимоии давлат буда ба таҳкими дӯстӣ ҳаёти иҷтимоии ҷомеа мусоидат мекунад. намояндагони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри рушди варзиш ва солимии ҷомеа пайваста иқдомҳои назаррасро роҳандозӣ менамоянд ва аз ҳар як дастоварди варзишгарон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ифтихор мекунанду қаноатманданд. ҳамаи шуморо бо ин натиҷае ки варзишгарон имрӯз ба даст оварданд ва хушнудии ҳар яки мо аст, табрику муборакбод мегӯям ва ин тӯҳфаи варзишгарон ба 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ки яке аз ҷашнҳои таърихӣ мебошад ба ин рост омадааст. манам аз номи худам аз номи роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи варзишгарон, мураббиён ва мутахассисони соҳаи варзишро бо ин дастовард, бо ин рӯйдоди муҳиме ки имрӯз бахшида ба ин ҷашн рост омадааст, табрику муборакбод мегӯям. ба варзишгарон тансиятӣ, хонободӣ, осоиштагӣ ва аз ҳама муҳим барои варзишгар натиҷаҳои аз ҳинам баландтари варзиширо таманно дорам ва бигзор ки ба воситаи варзиш, ба воситаи варзишгар парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ баланд бардошта шавад ва суруди миллӣ садо диҳад. ҳамаи ин дастгирии ҳукумати мамлакат аз он ҷумла таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад ки мо имкон пайдо менамоем дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намоем ва обрӯи давлати худро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорем. боиси ифтихор аст ки шарафи варзишии тоҷикро варзишгарон дар арсаи байналмилалӣ баланд мебардоранд ва парчамбардори давлати худ мегарданд.